ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навораи имрӯза барои шумоён ду сар ғуножинои ангуста пешниҳод мекунем. Ҳар душам ғуножинои ангуст дӯстон азиз, тоза пародаи ангустай. Видеороликро якта лайк монтон, канал ба подписация кунтон. Мол хароб боштагар видеоролика обязательно то охириша тамошо кунтон дӯстон азиз. Пародаҳои ангуст дӯстон азиз ғуножӣ мебошад. хурд хӯрок, саломатишон зур, моло айни холи ягон хел камбудишон нест дӯстон азиз. Барои мол кардан беҳтарин молоай. бисёр одам дар комментариё дар дигар ҷоҳо ако молои парода нест мегуфтага одамова, имрӯз барои шумоён ду сар ангустоя пешниҳод кардастем. ғуножнича дӯстон азиз, якта 6 моҳа, якта дигараш 7 моҳа дӯстон азиз. Камака дигар мепоитон, мана ягонта ангус ёвитон, агар буқатон бошад, агар ангус бо қӯш мекунтон, мана зоташа бисёртар кун. Подписчикон азиз, агар отон буқатон бошад, агар мана қӯш кадан бе мана зӯрай дӯстон азиз. Мана ягон буқа бошад, сета ангус када мемонтон, мана як дута ғуножи, якта ангус мешавад. Мана агар гирехта монад, мана бо молои фасон барои зот гифтан беҳтарин хулас калом. дӯстон азиз, мана оли лекин буқамонӣ ва камака кай, камака дигар бо мепоид, дарши буқамонид агар мана зоташа бисёр мекунам гуфта ки одамо бошад, агар марамад бимина барои шумоён бо нархи дастрас пешниҳод кардостем. Масалаи нарху навош ҳар душ якҷоягӣ бо нархи 21500 сомонӣ боз камбутун муомила дорад. Хоҳитон агар то душанбе ҳамин нархҳо дастовка мекунад. Соҳиби мол дӯстон азиз, зинду сарбаланд боштон.